таҷриба чист? таҷриба ба забони русӣ практика ё худ опыт мегӯянд. ин корҳо дар асл аз тарафи шахси конкретӣ иҷро шуда мебошад. Масалан, агар шумо дар мактаб дар дарси меҳнат чӣ хел дарахти себро парвариш карданро хонда бошед, пас ин маънои онро надорад ки шумо таҷрибаи дарахти себро чӣ хел парвариш карданашро медонед. дар ин ҳолат шумо фақат дониш пайдо мекунеду халос. таҷрибаи парвариши дарахти себро он замон пайдо метавон кард ки агар худи шумо ба дастонатон дарахтро корида баъдан нарм кунед, доруш апед, нуриҳои минералӣ диҳед, шохҳояшро кӯтоҳ намоед, аз дуздон муҳофизат намоед ва дигар корҳои дахлдор барои парвариш равонашударо бевосита худ иҷро кунед, пас метавонед гуфт ки таҷриба пайдо кардаед ё доред. одатан таҷриба ҳар чӣ қадар зиёд бошад, ҳамон қадар одам дар кораш моҳиртар мешавад ва илми ин ё он соҳаро дар амал татбиқ карда метавонад. бо як-ду маротиба иҷро кардани ин ё он корро таҷрибадор гуфтан чандон дуруст намешуморанд. ҳамон вақте ки зиёд аз 10 маротиба ё зиёда аз 2-3 сол иҷро кардани ин ё он корро баъдан таҷрибадор мегӯянд. масалан, духтур танҳо баъди лоақал 3-5 соли корӣ таҷрибааш кофӣ мегардад ки корро дуруст иҷро карда беморонро табобат карда метавонад. одами бетаҷриба мисли кӯдаки яксолаест ки акнун қадамгузориро омӯхта истодааст ва дар роҳи зиндагӣ қадам гузошта истодааст. бетаҷрибаи кофӣ хулоса баровардан ба ин ё он масъалаи кори хатост ва барои ҳамин ҳам таҷрибаро аввал бой карда баъдан дар қарор баровардан амал кард. албатта таҷрибадор худ аз худ пайдо намешавад. барои пеш аз ба таҷриба машғул шудан дониш лозим аст ва донишро бо роҳҳои зерин омӯхта мешавад. хондани китобу маводҳои иттилоотӣ, дидани асли кор, тамошо кардани наворҳои видеоӣ, гӯш кардан, шунидан аз радио, одамон ва дигар воситаи ахбори омма худ аз нигоҳи ақли худ амал. синоними калимаи таҷриба ин амал аст ва гоҳо таҷрибаро амалия мегӯянд. инак расидем боз ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои дигар шоду пирӯз бошед.